чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, дар кӯдакӣ ба мо историяҳои тарснокро нақл мекарданд ва агар дӯстон мо дар бораи инҳо таҳқиқот гузаронем, агар ҳама инҳо таърихи худашонро доранд. Ва дӯстон, ҳастанд ҳолатҳое ки одамо инҳоро дар камера ба навор гирифтаанд. ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз ба шумо якчанд роликҳои даҳшатнокро бо махлуқоти аҷоиб нишон хоҳам дод. пеш аз оне каср кардан дӯстон, дар видео як лайк мемонем, ба канал обуна мешавем ва мо бошад сар мекунем. чӣ хеле ки муддаи судем дӯстон, ин видеоро аз камераи видеорегистратори як мошин гирифтаанд. соҳиби ин видео мегӯяд ки ман дар шаби аз ҷои корам ба хонаи худам рафта истода будам. аммо дар роҳ вақте ки ман мошинро ба тарафи хонаи худам гардондам, дар роҳи ман фигурае афтод ба мисли одам, лек танҳо ин пой буду халос. ва асlan аҷоибиаш дар он аст дӯстон ки ин пойҳо дар мегирифтанд ва гӯё ки ҳамон одам дар даруни оташ буд. ва ин ронанда мегӯяд ки ҳамон қадаре ки ман ба он наздик шудам, рӯи ӯ метофт ва дар рӯшании хело ҳам зиёд ман танҳо як чашми хело ҳам тарснокро дидам халос. ва дар ҳамин ҷо ролик ба охир мерасад, барои он ки ин ронанда аз тарси зиёд дигар ба пеш рафта наметавонад ва мошинашро боз ба қафо мегардонад. ва дӯстон, комментаторҳо дар бораи ин ролик фикрҳои хело ҳам зиёд доранд. баъзеашон мегӯянд ки ин ҷин аст, баъзеашон мегӯяд ки ин ведма аст. аммо боз одамоне ҳаст мегӯянд ки гӯё ин занро дар вақтҳои пеш дар ҳамин ҷо дар даруни оташ партофта бошанд ва то ҳол дар ҳамин роҳ пайдо мешавад. ин видеоро бошад дӯстон, ду ҷавон ба навор гирифтаанд. ин ҷавонҳо худашон мегӯянд ки мо дар ин хона танҳо 2 рӯз аст ки истодаем. аммо пеш аз оне ки мо ба ин хона омадем, одамоне ки дар ин ҷо зиндагӣ мекарданд ба мо гуфтанд дар ин хона чизҳои аҷоиб ва тарснок мешавад. аввал ин ҷавонҳо ба ин гапҳо гӯш надоданд. онҳо фикр карданд ки ин танҳо гапҳои қадима асту халос. лек якчанд рӯз дар ин ҷо меистанд ва дар ин ҷо ҳодисаҳои ғайриоддӣ шудан сар шуд. ин ҷавонҳо худашон мегӯянд ки як шаб аз подвал садои хело ҳам баланд баромад. ва вақте ки мо ба подвал фаромадем, аз кухнӣ садое омад, гӯё ин ки касе дар он ҷо ҳамаи пасудаҳоро бо қувваи бениҳоят баланд ба танаи девор мезад. баъд аз ин онҳо мегӯянд ки ҳар яке аз хонаҳо ба навбат хунук шудан мегирифт ва якчанд лаҳза баъд чизе ё ин ки касе онҳоро бо номашон садо мезад. ҷавонҳо хело ҳам зиёд тарсиданд, аммо хостанд ки бифаҳманд дар ҳақиқат дар ин ҷо чӣ аст. ва онҳо ҳамаи ҳуҷраҳои ин хонаро мегарданд, лек худашон хаёл мекунанд ки дар ин ҷо чизе онҳо надидаанд. лек вақте ки онҳо ин наворро тамошо мекунанд, мебинанд ки аз пушти як тирезаи на он қадар бузург чизе ба онҳо бодиққат нигариста истодааст. худ ин бачаҳо мегӯянд ки мо дар аввал инро на он қадар зиёд пай бурдем ва вақте ки мо ин камераро 3-4 маротиба тамошо кардем, баъдан ба мо намоён шуд. ин видеоро бошад дӯстон, як сайёҳ дар Китай ба навор гирифтааст. ин сайёҳ худаш мегӯяд ки ман танҳо табиати он ҷоро ба навор мегирифтам. лек дӯстон, ман ин наворро оҳиста мекунам, шумо худатон бодиққат тамошо кунед ки дар ин камера чӣ меафтад. A la grande, ¿qué es eso? No lo puedo creer. Estoy desde el barrio Altagracia. дар бораи ин видео бошад дӯстон, комментаторҳое ҳастанд мегӯянд ки ин фаришта аст. боз одамоне пайдо мешаванд ки мегӯянд ин танҳо раъду барқ буд. аммо ба гуфти шумо дӯстон чӣ? ин видеоро бошад дӯстон, ду сайёҳ дар кӯҳҳои Гвинея ба навор гирифтаанд. онҳо худашон мегӯянд ки мо танҳо камераи худро барои табиати он ҷо гирён монда будем. аммо вақте ки мо ба болои кӯҳ баромадем, чизе хело ҳам аҷибро ба навор гирифтем. ростӣ дӯстон, ман намедонам ки ин чӣ аст. на танҳо ман, балки ягон одамизод намедонад ки ин чӣ аст. аммо ба гуфти шумо дӯстон чӣ? фикрҳои шумо оидин дар комментария.
як ҷавон дар ҷангал дар болои аспи худаш мегашт. аммо ногаҳон ба сӯи ӯ чизе ба мисли одам, лекин қадди хелом кӯтоҳ дошту либоси сиёҳ ва ба сӯи ин одам гӯё ки ҳамла мекард. лек дӯстон, агар мо бодиққат нигоҳ кунем, ин инсон нест. дар аввал ман хаёл кардам ки ин маймун аст. вақте ки ӯ ба камера наздик шуд, бинед дӯстон ки рӯи ӯ ба мисли мӯйсафедон аст. дар дасташ як тиёқи на он қадар бузург ба сӯи ин одам давида истодааст. ба гуфти баъзе аз одамҳо гӯё ин ки ин гном бошад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.